Мана, дӯстони азиз, бозиҳои мо шавқовар шуда истодааст. Ҳозир мана бо дута бачаҳои ёш тарафи мо омада истодаанд. Ҳозир ҳамино кам бозӣ мекунем. Чӣ хел, бачаҳо? Шумо нағзме? Дурустме? Номи шумо че? Усмонҷон. Номи шумо? Фирдавс. Усмонҷон, Фирдавс. Ҳозир ин барномаи қандата зан шудост аз Салом ТВ. Ҳозир ман шумо якта шарт мегӯям, ҳамон шарта иҷро мекунед, сони ман шумо тӯҳфаи пулӣ метиҳам. Агар розӣ бошед, агар. Розиме? Кадомитон боз мекунитон? Фарқаш не. Фарқаш не. Ҳадамон намешад. Як кас боз мекунад. Ҳабид намоз. Шумо боз мекунед, не? Набошад, гӯш кунед. Ҳозир ман шумо ба 30 секунд вақт медиҳам. Мобайни 30 секунд, 30 секунд ба дута тухма хӯрданатон даркор. Ҷӯшонки. Не, тухми хом. Хомон 30 секунда. Ҳа, 5 сомон пул медиҳам. Розими шумо? Дута тухмда. Ҳа. 10 сомон намешадми? 5 сомон. Дута тухм хӯрда досед, бо 5 сомон пул гирифтосед. Не, тухм. Тухма фоидаша овозатон хушрӯ мешавад. Розиян шумо? Мана, сар кардем. Ҳа, хӯред, хӯред. О, о. Кани, мама нишон дид, вай адо шудми ё неме, де? Кани, кани? Э, вай ҳай ҳоле. Ҳамаша хӯред. Секунд бурафтост. 15 секунд шуд уже. Шу, шу, дуюмаша дид, дуюмаша. Ҳа, ҳа, давай. Бошид, бошид, тез тез. Ҳа, 28 секунд. Кани, кани, нарезонид. Давай, нимаш рехту. Кани, ҳай тағул тагашанда. Ҳай, ҳай, ҳай. Адо. Кани? Адо. Беред. Ман адо. Шуд, пӯчоқшан занед, пӯчоқшан. Шуд. Молодец, Усмонҷон. Қандтона занед, мобайни 30 сония ва дута тухма хома, тухми хома ино хӯрдан. Қандтона занед. Шуд, акун мо ваъда кардем, пуламоя метим. Манамин 5 сомон пули шумо бурдагӣ.